ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Аз дидори шумо хеле шод ҳастам дӯстони меҳрубони ман. Ва имрӯз чӣ хеле ки медонед, имрӯз ид аст, иди саиди моҳи шарифи рамазон ва якояки шуморо муборакбод мегӯем. Ва пеш аз ҳама баҳри ҳамаи шумо дӯстони азиз тани сиҳатро хоҳонам. бигзор ки дар ин сол ҳама янамон орзу ниятҳое ки доред ҷомаи амал пӯшанд ва миннатдории худро ба ҳамаи он нафароне ки беҳад комментариҳои хуб навистед, муборакбодӣ кардед, миннатдории худро баён мекунам. чӣ хеле ки медонед дар мо ид манъ шудагӣ аст аз ҳамин сабабе ки карантинай барои пешгирии янамин касалӣ, барои пешгирии янамин вабо. барои аввал мо хона ба хона ид мумкин нест, кӯдакода мумкин нест гаштан. аввал мо янамин хел як дастархони идонае ки майдак барои янамин фарзандони худ кардем. имрӯз янамин оростем ва якояк янаминҷа дар гирди дастархон омадем. ҳами оилаи хурдакакмон ва инами ида қайд карда истодаем. нависед тамошобинони азиз ки чӣ хел қайд карда истодаа. ростӣ ваям наомад, кӯдакоям наомада. мо ба ҳар ҳол як жвачка гирифта будем ки вай метем агар ягон кас омад метем, вале ягон кӯдакам наомад имрӯз. ина иҷа бинед, иҷа дар ҳавлои рӯзма карда будем дӯстони азиз барои ид. бинед чӣ хел хушрӯшида, маззашам беҳад ба мазза омад. и ҳавло рецепташ ҳаст дар канал, метавонед ки бинед чӣ хел осона ки хушрӯвай. хулоса ҳамхел дӯстони азиз, мо ҳамхел ида қайд кардастем. ана иҷа духтараки ма хестай тухм хурдестай, тухм ҷӯшонда будем. интернет омадам имрӯз, дидам беҳад чӣ қадар тухмро ранг кардиянд, чӣ қадар хушрӯ кардиянд, дастархонҳои аҷоиб оро додиянд барои ид. бисёр блогерони мо боша ҳамхел тухмро ҳамхел ҷӯшондем. гуфтем агар ягон кӯдак биёя, ҳар вақт хел буд ки меомадан оятхонӣ кӯдакоям, баъд ами тухм медодем. имсол ҳеҷ касам наомад. як чанд хона мисол наи чӣ кардем, як дучи равон кардем, ҳамсоё бо модар равон карданд ва ё пухтубазои кадагишона. хулоса ҳамхел шиштем ҷувачкаомонам ҳамхел хонаҳо тақсим кардем гӯем мешава. ана иҷа орзуқ кардем. торти наполеона нишон дода будам то на ҳамхел чӣ хеле гуфтам як ваи майда чаи ҳамхел худӣ ба худӣ кардем дастархон мо. ва умедворам ки то идҳои оянда худо тезтарак янамин беморӣ аз рӯи замин нест шава, то ки мисли пештара мо ҳам ҳамхел чӣ хел ида истиқбол мекардем, чӣ хел кӯдако хурсандӣ мекарданд ва чӣ хел мо меҳмонҳоро пешвоз мегирифтем. боз ҳамхел рӯзо биёя. иҷа бинед сабрия кати бобош. иҷа сабрияи мо бобошда нақл кардеста чизера. хулоса ҳамхел эркагӣ карда. бисёрам бобоша дӯст медорад сабрия, барое ки мо агар ягон чи ҷангш кунем бобош пуштиша мегира. агар сабрия ягон гуноҳ куна якинҷагии хонаи мо бобош намемонаша ҷанг кардан, пуштиша мегира. духтари мара ҷанг накунед мега. барои ман ҳамаи эркагию ҳамаи янами ваёша бобошда мекуна сабрияи мо. ана бибиҷонам хестай хоб. бибиҷон омадай тухма додестай ки бобо ана мирамада пӯст карда тиед. дӯстони азиз, дуо кунед ки духтараки маям то иди оянда гап зана, то соли оянда. ҳамхел дӯстони азиз, аз саҳар дар гап зада будем ба баъзе янамин вайомон хештаборо дар баъзе ҷоҳо кӯдако дар ами тоҷикистон дар баъзе ҷоҳо 2-3 кӯдакӣ ид карда буданд.
дармон накардан намедонам акун шояд ки мумкин дар дигар ҷойҳо бисёртар карда бошанд ид, вале дар тарафҳои мо тамоман ягон кӯдакам ид накард. ана иҷада ма барои абед чӣ тайёр кардаистам? Бульён тайёр кардаистам барое ки кӯдакода як таваққути дуюма мекунем. Баъд ира явқута барои кӯдако кардаистем. барои ҳарчем хеваё хӯрдан, чизои сахт хӯрдану мисол ҳар хел ширинию тухму дигар чизо хӯрдан бо гуфтем ки вай кунем. Як авқот янам хел сабука кунем. бульёна ями оддӣ кардагем анами мурғ меандозем, об меандозем чӣ қадар меҷӯша. баъдам приправаю дигар чӣ карда мепазем. ами асосан бульёнам бисёри баъд мо меҷӯшонем ки маззаш ба мазза шава. ина ҷа авқоти дуюммонам тайёр шуд. дӯстони азиз, ҳанам хе мо ида пешвоз гирифтем дар гирди аҳли оила чӣ хеле ки мегӯянд. иҷа аллакай дӯстони азиз бегаҳ шид. духтарои ма дер хо рафтанд, дата осияву сабрия хо рафтанд. бибиҷон омаданам хе залда бозӣ кардаистай. дастархони иҷара ма ҳозир ҷамъ кардам. ҳозир иҷара бояд палисос кунам. баъд бо бинам ку чӣ мешава, бо чӣ кор кардан дар корай. инҷа бибиҷони мора бинед намира вай сос кардаистай, бо чапа мекуна, бо соз мекуна. и саҳар дер хеста будай хоб бибиҷон. ҳозир якун абеда хов нарафт. мо кӯдакора вай кардагем, режим кардагем, ҳар абед хов мекунем. баъд кадомеш ки баъзан хов нарафт абед, бегаҳ дарав ховуш мебара. ҷа бибиҷони мо хонача карда намихе сохта шиштай дар тоқагӣ мадаиқа ёрдам кард, лаличора бурд, ҷамъ кард дастархона, бо омада иҷа бозӣ карда шиштай. ана холое ки пирсида бидед бибиҷона, марҳамат тамошо кунед бибиҷони мора чӣ хел бозӣ кардаистай. духтари ман 10 бор шида бура ҷамъ мекуна, бо чапа мешава, бо ай сари нав ҷобаҷош мекуна. бинед иҷада ки овардай дугонаи хуштоманам гӯем ҳамсоя барои осияшон жвачка овардай. намихел осия оқа жвачка намехоя, бибиҷонам намехоя. ҳами шириниш брава мегиранд мепартоянд, вале сабрияи мо духтари майда ки ма касе намедона бисёрам нағз мебинам жвачка хоира. бовар кунед баъзан ховуш мебарад жвачка дадааш, сар мехезай ховам жвачка истодагия. иҷада бо мо торти наполеон кардем. ира бинед и вақте мекунӣ и ҳозир пресс накарда бинед чӣ хел баландай. ҳозир ман нишон метавам мо чӣ катӣ паднос катира пресс мекунем ки хушрӯ мешава. хулоса намихе мо тортмон тамом шуд аллакай. чӣ хеле гуфтам тақсим кардем. бо кӯдако гуфтанд торт мехӯрем. инҷа чӣ буд хамирш ки буд дар холодильник бо гирифтам иҷа даравам коша пухтуму як сгушонкаву як тай дига шедраи лета кати чӣ кардам торт кардам. ана бинед анами листиаму чӣ кати меҷиқӣ дидед пресс мешава. анами торт наполеон и қаваташ 4 донае пастакай. ира барои кӯдако кардем. хулосам хиёмат. чо кади бачаҷон? ид кади ба? Нет. барои чӣ ид накади? Карантин. карантин. одамо касал шиданд карантин када. хай бо исол ба ид мекунӣ бачаҷон? ту да ки тухм дод? Холай Омина. ба раҳмат гуфтӣ? Рамат. раҳмати калон бугӯ. Рамати калон. подписчикони азиз, холаи Омина гуфта, яке аз анами подписчикои мора гуфта. яке аз подписчикои мо хоҳиш карда буданд ки аз номи мо осияшонда тухм тиед. инама тухм додум духтаримда.
Осия ид накади сол. Хай худо хоҳа ҳама тинҷӣ шава. Баъд хтаракои ма киртата мепӯшӣ меравӣ а ба ид. Осия ҷон? Майли хай бигӯ пат пиши хора. Пока. Хона биёед бигӯ. Хона биёем.